Салом алейк, бародарони азиз, хуш омадем ба канали Садои Орзу ТВБ. Ман якчира ба шумо фаҳмонданем як барномае ки чӣ хел аблошка бисозем. Ин аслан барои блогерҳо дадкорай. Чӣ хел аввал аблошка сохтан дадкор, баъд видеоро монтаж кардан дадкор, баъд дар ютуб партофтан дадкор. Ин аслан барои блогерҳо дадкорай. ҳозир блогерҳо ҳам бисёр шидай видеошона бе аблошка ҳам мепартоянд, ё ки барномаро намедонанд, ё ки кор кардан наметавонанд. Ин як барномае аст ки осонай ҳама метавонад кор карда, фақат камтарак ёд ки гирифти тамом. бинӣ боша, ягон чӣ боша, сурат мегирем ба телефон, бояд амра аблошка кунӣ. барои ҳамин мебдурем, мисол ҳофизам, айнам монданем, ягон ҳофиз мемонем.
این نوازی دریجه 10 دیگه دادگاه نیست. خیلی با یکون تو چیزی یکون فانتزی خطه می نویسی جرمه و دلیت میکنم 10 سروده میورم تورده سروده تورده میمونم редактировать договорились суруд ҷоша гирифт навишта ҷоти модара мегирем суруди модар баъд гуфта намонад ки барнома фақат интернет бояд гирён бошад ки через интернете суруд модар бо фора рангша ҷидо редактировать мисол меёрем рангша чӣ хеле буфора нашда ҷута рангша алиш мекини функсияи бисёр дора ҳамаира ма буфаҳмонам соатҳо мера барои ҳама кӯтоҳ мегум усшахтон баъд мефаҳмед договорились хиде мисол ина модар редактировать анаи шрифқати метавони ғавсш кунем шириф ғавси борӣ мекунам ина ғавс шед вақте ки буд кардем бо договорились обложкаи мо тайёр шид барои болои видео ана барои чӣ сохранить мекунем болоро меҷиқем сохранить загрузить на ютуб не сохранить просто дар галерея сохранитш мекунем сохранить чи қафо мебурем галерея мебинем ина обложкаи сохтагии мо беҳтарин хеле миллион тай метавонен тамоми ҳамун обложкаро истифода барен бароем ба ҳаматон бурдбориҳо хоҳонам маъқул шуда бошадааст лайк монен подписатсия кунен баъд як видеои дига мекунем барои видеое ки чӣ хел монтаж карданд кораи мисол ба телефон запис мекунӣ ба камера запис мекунӣ беҳтарин барномаи ман монтажа нишонтон метам бо беҳтарин мешавад подписатсияро ёдтон набурорен ба ҳаматон бурдбориҳо хоҳонам хайр бародарон